хушхабар тамошобинони азиз нигоҳ кунед маҳсулотҳои шустушӯӣ фасон омадагиай магазини 1001 майдачӯи дада бренди хичонай бренди покиза заводи хичонай хитоё кушодагиан бовар кунед сифатошда гап нест ҳамқа хушрӯвай баъд ғавси фасонай нигоҳ кунед инаи намудо барои пасуда шустан 3,5 литрая 3,5 литр ана ино 4 литриян ино гел барои шустани либос ҳичи дар кор нест ами гела истифода мебарен тамом ҳам либоса тоза мекуна мулоим мекуна бӯи хушрӯ мекуна хулас беҳтарин модело бо нархи 55 сомон дар дигар ҷо ҳаминоай 70-75 болояй аз ино ки заводай хичонай нархошон беҳад дастрасай духтаро биёен бо касоне ки барои савдо мегиранд барои оптум марамат биёен инора медонед духтаро оптовиш бо арзони арзонай хулас мана марамат гело 50 сомонӣ шумода метиҳанд иношам 50 сомонӣ метиҳанд баъд медонед инаиам барои пасуда шустаная ино 10 сомон инаи жидки миллиошам хушрӯ нигоҳ кунед 10 сомон и даста сухой намекуна беҳад хушрӯ якча ами калонура кушовайша бинем ғавсиша нишон тиҳен ҳози духтарако якча мекушоянд бо биненда чихе фасонай ғавси хушрӯ бозори корвон айҷа тарафи пажарка сеюм дарвоза дуюм қатора дасти чап дуюм қатор марамат биёен магазини 10 сомонай ко ҳар вақт навор мегирам манам магазинай ҳам қағавсай нигоҳ кунед духтарако фасони бадаина барои савдо мегирен барои хонаотон мегирен ҳатман биёен бо нархҳои арзон метиҳандтона буошам буои нағзака каина бо як бор магазинора гарден инем бренди покизара бинен ки чанд сумай хулас чӣ хеле гуфтум барои магазино оптовиш арзони арзонай ина нигоҳ кунед гел шадиден чихе ғавсай мана марҳамат пушаймон намешавен ҳатман омада харидорӣ кунед омада наметонед нависен дар равакак хичон доставкатон мекунанд тамошобино нигоҳ кунед ино фериян пасудашувакҳои хушрӯ овардиян хитоиё заводи хичона кушодагиян нигоҳ кунед бо бренди покиза беҳад фасонай барои пасудашувӣ 10 сомон ҳозир мекушоянд биненда чихе ғавси хушрӯвай ҳам калонай ҳам сифаташда гап нест инаи тараф боша жидки миллиошай нигоҳ кунед жидки мылашам 10 сомонай нигоҳ кунед духтаро чихе ғавсакан мана диден аҷоиб хушрӯ 10 сомон и моделиш аст бо буош да гап нест бушам хушрӯ марамат бозори корвон айҷа тарафи пажарка сеюм дарвоза дасти чап мешавад ҳам сеюм дарвоза ростаки ради ростаки биёен дасти чап дуюм дасти рост дуюм қатор магазини 1001 майдачӯида хулас беҳтарин модело омадагиай бо нархи дастрас ҳатман омада ай пеш бинен калоношам ҳаст аз ино бо ма ролику ҷудогона дорум дромада тамошо кунед бисёри подписчико беҳад анами ваёра харидорӣ карда буданд таъриф кардан нигоҳ кунед анами намуд косачора ҳам материалаш хушрӯай ғавсакай пластмасси ғавсай ҳич намешава ба қувватакай ҳам фасонакошам аҷоибакай нигоҳ кунед ҳамаи размерош ҳастай бинен аз 10 сомона сар мешава мана косачаҳои хушрӯ ино тоза хитоян мана 10 сомон инаи калонакош 15 сомон чӣ хеле гуфтум беҳад ба қуввати хушрӯян ина бо 15 сомон ина калонош 20 сомон 20 сомон бинед фасонак каседа дар кораи рақамошон ҳаст дар рӯи экран метавонед бо нависеншона маълумоти бештара аз хичон пайдо кунед духтаро бозори корвон айҷа агар омаданӣ бошен биёен бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза рост таки биёен амирияди сеюм дарвозаи сеюма мана нигоҳ кунед духтаро дасти чап дуюм қатор мешава дасти рост дуюм қатор мешава инаи 25 сомон мана инош 20 сомон бинен чихе хушрӯам беҳад инам хел косачаҳои хушрӯ омадага ина ино 15 сомон сифатошда гап нест мана иноям 15 сомон баъд дафъаш навор доштем бисёриҳо харидорӣ кардан тамом шудагӣ буд ина марамат духтаракое ки омадену наёфтен ҳатман биёен бори нав омадагай сатилошам омадая сатилоша бинен 30 сомон иҷада бо ҳаст 15 сомонаш кришкачадор ана ин намуд ҳаст бо духтаро ана баъд инаи сатило ҳаст 30 сомон калонай иш 25 сомона мана 30 сомон калонай иам кришка дора ё ина нигоҳ кунед чӣ хелеан диден удобни якай барои об рехтан беҳад фасон хулас омада бо айпеш тамошо кунед духтарако истеҳсоли хитой анамхе маҳсулотҳои беҳад хушрӯи шустушӯӣ омадаи сифаташон да гап нест як бор биёен бо айпеш бинен собун порошок жидки мила гел хулас ҳама чӣ доранд нархошон нигоҳ кунед собуношон аз инами 7,5 сомон сар мешава дидед
گلوشون باشه و نه دیگر چیزاشون باشه 15 سومه هسته 10 سومه هسته 55 سومونه هست خلاص نرخشون هر خیلی یک برکک بیاین با پیش ختون بینین بازار کاروان ایجا طرفی پژارکا دیدین دخترها صبحشون چه بسیاره طرفی پژارکا سیم دروازه همین یه جرستکی بیاین دخترها دستی راست دیم قطار مغازین 1001 مایده چویده رقمشون هست با کسی برای سودا میگیره اینا با ارزان میشوند من همش استحصال خیتای برندی بهترین چه خیلی گفتم یک بار اومده بختم بسنجین بینین тамошобинони азиз бори нав омадагӣ дар магазини 1001 майда чӯйда нигоҳ кунед ҳамқа термусҳои фасон омада ина тостирои хушрӯ термусҳои фасон чифалои фасон ҳамаи чи новинкае мана марамат биёен бо айпеш бинен инҷада бо чанд намуд формочкаҳо омадагӣ дидем барои торту пирогу дигар чизо мана ҳар хела формочкаҳо ҳаст биёен барои беҳтарин новинка бо нархҳои дастрас ина инҷа нигоҳ кунед барои кадбонуҳо барои канҷи مثلا برای پخت پزم همه چی اومدگی نباروشو نبینن چه نباروی خوش اومد بازار کاروان ایجا طرفی پژارکا سیم دروازه راست تکی بیاین امی سیم دروازه را راست تکی بیاین دستی راست دیم قطار مغازین 1001 مایده چویده مغازین 10 سومونه نویستگی بعد این چونین هر خیلی کانتینر اومدگی نگاه کنین چه کانتینرهای فسون دارن من نرخشون 10 سومون 15 سومون 20 سومون نم خیلی من کانتینرشون ببینین بسیاری هم خیلی کانتینرها میپرسند که اینا بیاین ایجاده اومدگی همه نمودش من کامپلکتاکای فسون به حد خوشرو مرامت دخترها این چونین پالاتنسا و پاسودا و دیگر چیزایی هم هستای من نگاه کنین چه پالاتنسای فسون پاسودای خوشرو خلاص برای نوینکا بسیاری شماره انتظارای دخترکو اومده ای پیش تماشا کنین من метражный дастархонаи фасон духтаракҳо инами килёнкояку сифатҳои хубуш ира ҳама ҷода 35-40 мефурӯхтанд 1 метрша иҷада боша 25 медоданд ҳозир боша аксия кардаган 1 метрш 20 сомон хушрӯи качестваш ҳичи намеша бо нигоҳ кунен ҳама намуд расветкош ҳастай кадом намуд дар кораи марамат бинависен даравакак доставкатон мекунанд агар ки хутон омада натонен омаданӣ бошен биёен бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза яди ростаки дасти рост дуюм қатор магазини ина 10 сомона марамат омада ай пеш тамошо кунен бе ҳадиҷада интихоб зиёдай борои новинка бисёр овардаган баъд аксияҳои беҳтарин рафта истодай